Салом алейкум бачаҳо, ҳама каса хубен? Ман видео карда будам ку недавна. Гуфтум касе усто боша дар ҳақиқат метавона муроҷиат кунад, мо ба вай клиент ёфта метиҳем. Ана бародаро клиент якчанд кас да додем. Ана просто яхе устоо бисёр условия мондан. Нохо як мисол за касе ки оё оли буд накарда ту 100 сомон ай одамо талаб кунӣ. Аки мақсад вақте мо клиент додем, ана ҳамо соҳибхона занг мезанад, мега мо мисол кора буд кунем накунем 100 сомон уже бояд гирем. Бачаҳо хеле накунен. Ана варианти ма касе устоай ҳамин комментарияда навистан гира, номерои телефон шамона, касе дам дар кор боша мақсад бигира номерора.